ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dumty J. айни замон дар 9 километри шаҳри Душанбе қарор дорем. аз ин тараф Аманал ва роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат мешавад ва аз ин тараф 7 километр ва роҳ ба сӯи гардиши фурудгоҳ. хонаи имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем тақрибан 3 километр аз раҳи калон то ҳавлӣ ҳамин бошад ва аз ин тараф ҳам раҳи мошингард ҳаст. ҳавлӣ имрӯзамон мана ҳамин ҳавлӣ дӯстони азиз ҷойгир аст дар 9 километр 3 сотиқҳо. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон иборат аз 3 сотиқ замин, як бинои душонага ки дар дарунаш 5 дар хона ҳаст ва 2 санузел. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем ва боз хотиррасон мекунем ки ҳавлии алишам мешавад. ҳамашро то охири навора ба пуррагӣ мефаҳмонем. ҳатман то охира тамошо кунед. ошхона ва дар инҷо дӯстони азиз як калидори калон ҳамчун як ҳуҷраам қабул карда мешавад ва инҷо якум, дуюм ҳуҷраи истихоматӣ, ҳоҷатхона, ҳамом ва дар дуюм ошина бо 3 хонаи дигар. инҷо якум ҳуҷраи истихоматӣ. дуюм ҳуҷраи дӯстони азиз омада аз пешӣ мебинем. ва инҷо ошхона. ва дар инҷо ҳоҷатхона, ҳамом. хотиррасон мекунем ки ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин аст. ва инҷо ҳамом термикс ҳаст. сабти якум ошона ба анҷом расид. мебурем ба дуюм ошона. ва дар дуюм ошона ҳамом, ҳоҷатхона, сеюм ҳуҷра, чорум ҳуҷра, як балкони бениҳоят калон ва панҷум ҳуҷраи истихоматӣ. ворид мешавем. чӣ хеле ки мебинед хона таъмири хуб дорад ва ин ҳуҷраям маҳсулоташ бениҳоят калон аст. инҷо чорум ҳуҷраи истихоматӣ. ва дар инҷо чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз бениҳоят як балкони калон аст. ва тамошобинони гиромӣ, ин балкон бениҳоят як чизи хуб мебошад. метавонед ҳамчун як ҷои мештагӣ кунед. бениҳоят балкони хуб ва худи ҳавлӣ ҳам ҳавлии хуб мебошад дӯстони азиз. ҳозир камтар пас нархашро эълон мекунем. ва инҷо охирон яъне панҷум ҳуҷраи истихоматӣ. хона ҷойгир аст дар 9 километр, шаҳраки 192-193. нархаш бошад $70,000 боз савдо мешавад ва алиш мешавад ба 2 ё ин ки 3 хонага дар тарафҳои 9 километр. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dumty J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. 3 сотиқ замин, бинои душонага, 5 дар хона, 2 санузел дорад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон чӣ саволе ки доред занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.